саломи дигарбора аз дафтари марказии радиои озодӣ дар шаҳри Прага. Бинандагони азиз, Шалогул Хоҷа ҳастам. Чун ҳамеша соати 10 бо вақти инҷо дар рӯбарӯи шумо бо сархати хабарҳои рӯз ва мавзӯъҳое ки баъзе аз онҳоро мо дар барномаи хабарӣ ба таври муфассал пешниҳоди шумо хоҳем кард ва бояд бигӯям ки хабарҳои аз ин бештар ҳам дорем ки баъд аз 3 соат агар дар пахшу мустақими барномаи хабарӣ моро тамошо кунед, ҳатман бо хабар хоҳед буд. Ман барои шумо ташаккур мегӯям ки ҳоло моро мебинед ва боварӣ дорам чанд дақиқаи худатонро ҳатман барои мо хоҳед бахшид. Муҳоҷирони тоҷик соли гузашта пули бештар фиристодаанд. Бонки ҷаҳонӣ бо нашри як гузориши худ гуфтааст ки дар соли 2018 пули интиқолдодаи муҳоҷирони тоҷик ба ватан дар қиёс бо соли 2017 миллионҳо доллар зиёдтар будааст. Тоҷикистон яке аз он кишварҳое ба ҳисоб меравад ки иқтисодаш пойбанди пулҳои интиқолии муҳоҷирон аст. Ин далел агар аз як тараф сатҳи зиндагиро дар кишвар боло нигоҳ дорад, аз сӯи дигар кишварро дар ростои омилҳои берунӣ мисли рукуди иқтисоди Русия завпазир мекунад. Ин аст ки рукуди сахти иқтисодӣ ва кам шудани ҷойҳои кор дар Русия соли гузашта садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷикро маҷбур кард ки ба ватан баргарданд. Дар ҳоле ки солҳои пеш аз буҳрони иқтисодии Русия, яъне то соли 2014 мизони интиқоли пулҳои муҳоҷирони тоҷик 1.5-2 баробар бештар буд ва нисфи маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медод. Русия ки бо сабаби ғасби Қрим ва шурӯи мухолифатҳои низомӣ дар шарқи Украина мавриди таҳрими ғарб қарор гирифт, бо рукуди нишондодҳои иқтисодӣ, беқурбшавии рубл ва афзоиши бекориву камбуди ҷойи кор рӯбарӯ шуд ва ин ҳолат дар даромади муҳоҷирони корҷӯи хориҷӣ аз ҷумла тоҷикон ҳам таъсири манфӣ гузошт. Дар барномаи имрӯз хоҳем дид ки соли гузашта муҳоҷирони тоҷик чӣ миқдор пул ба Тоҷикистон ирсол карданд. Тоҷикистон аз Бонки ҷаҳонӣ хостааст ки барои ҷалби сармоя ба идомаи сохтмони нирӯгоҳи Роғун кӯмак кунад. Ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки Миллӣ, дар дидор бо мақомдорони баландпояи Бонки ҷаҳонӣ ба аҳамияти минтақавии нирӯгоҳи Роғун таъкид кардааст ки метавонад кишварҳои ҳамсояро бо қувваи барқи арзон таъмин кунад. Ӯ бо дарҷи ин нуқтаҳо аз Бонки ҷаҳонӣ даъват кардааст ки дар ҷалби сармояи хориҷӣ баҳри татбиқи минбаъдаи лоиҳаи Роғун кӯмак расонад. Тоҷикистон то ба ҳол бештар бо маблағ худи сохтмони нирӯгоҳи Роғунро давом медиҳад, ҳарчанд Бонки ҷаҳонӣ дар посухи худ мушаххасан нагуфтааст ки ба Тоҷикистон дар амри ҷалби сармоя ба сохтмони нирӯгоҳи Роғун кӯмак мекунад ё не, аммо дар идома афзудааст кӯмакҳояшро ба Тоҷикистон ҷиҳати беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ ва корӣ дар кишвар идома хоҳад дод. Ва бояд гуфт ки айни замон дучархаи нирӯгоҳи Роғун насб шудааст ки қарор аст бо пур шудани об дар обанбор ба қадри зарурӣ ба кор андохта шавад. Чархаи якуми нирӯгоҳи барқиёбии Роғун рӯзи 16 ноябри соли 2018 фаъол шуд. Ва бояд ёдовар шавам ки бо вуҷуди он ки моҳи дуввуми баҳори имсол тақрибан нисф шудааст, аммо сокинон дар Тоҷикистон бо камбуди барқ мувоҷеҳанд ва инам дар ҳолест ки бо ба кор андохтани чархаи аввали нирӯгоҳи Роғун мардум умедвор буданд ки дигар бо барқ камбуд нахоҳанд дошт. Як комиссияи нав дар Тоҷикистон ба таҳқиқи арзиши амволи ба гарав гузошта шуда дар 4 бонки дучури мушкилшудаи кишвар шурӯъ кардааст. Комиссия ҳамакнун бояд нархи молу мулки Тоҷпромбонк, Тоҷиксодиротбонк, Фононбонк ва Агроинвестбонкро аз нав бозбинӣ кунад. муддати 2 сол мешавад ки 314 муштарии Тоҷпромбонк наметавонанд пулҳои амонатгузоштаашонро бозпас бигиранд. ҳоло феҳрасти тӯлонии амволи ба фурӯшгузоштаи бонк шурӯъ аз моликияту иншооти гаронарзиш то соату ороишоти арзон дар таблоҳои калон дар дарвозаи ин бонк овезон аст, аммо муштариёни бонк дар номаи худ ба комиссияи навтаъсис аз чанд иншооти ба фурӯшгузоштаи Тоҷпромбонк мисол оварданд ки то 18 миллион сомонӣ нархгузорӣ шуданд ва касе онро бо чунин қимат намехарад. чуночарои ин мавзӯъро дар як гузориш дар барномаи хабарӣ баъд аз камтар аз 3 соат дигар пешниҳоди шумо хоҳем кард. ва пас аз 30 соли таълифи китоби Фирдавсӣ бо қалами адиби тоҷик Сотим Улуғзода, коркардони театри лоҳотӣ онро рӯи саҳна оварданд ва рӯзи гузашта ин намоишнома манзури тамошобинон карда шуд. хуб, бояд гуфт ки ҳамкорони мо дар ин намоишнома ширкат доштанд ва диданд ки мавзӯи аслии он аз чӣ иборат аст ва агар шумо низ баъд аз 3 соат дигар дар барномаи хабари моро ҳамроҳӣ кунед, метавонед
метавонед бубинед ки намоишнома аз чӣ иборат буд ва аслан тамошобинони он киҳо буданд. ҳамчунин дар барномаи имрӯз бо истифода аз наворҳои фиристодаи шумо корбарони азизи озоди видео даҳшати фаромадани сел дар чанд рӯзи пеш ва ҳамин гуна рафи паёмадҳои онро аз сӯи сокинон дар баъзе манотиқи тоҷикистон нишон хоҳем дод ва бо истифода аз фурсат бори дигар ёдовар мешавам ки рақами мо 420 724 05 66 81 аст ва шумо метавонед бо ин рақам бо мо тамос бигиреду наворҳои худро ба мо ирсол кунед. ман шуморо баъд аз 3 соат дигар дар барнома منتظر می شوم.